бобои ҳоҷи мирзо гӯед ки ман метавонам ки ба хотири эҳтироми назди падару модар саҷда кунам. бародарои азиз ва гиромӣ, яъне эҳтироми падару модар иборат аз ин нест ки ту дар пеши пош афти ӯ саҷдаш кунӣ. лекин агар шумо пои вая буса кунед, дастоша агар буса кунед, пешониша агар буса кунед, иншоалло дар ин гунаҳкор намешӣ. вале мақсад чи аст? дар пеши хо падар, хо модар, хо касе набошад, инсон афтидаву чихеле ки дар пеши худо саҷда мекунад, инда иҷозат нест. мо ҳадисе дорем, бародарои азиз, ки ҷаноби ибни моҷа меорад, мега расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам: лав кунту омиран аҳадан ан ясҷуда лиғайриллоҳ лаамарту лмаръата ан тасҷуда лизавҷиҳо. пайғамбар мега, агар саҷда кардан барои нафаре иҷозат мешуд, ман занҳоро амр мекардам то пеши пои шавҳарҳошон саҷда кунанд. имом аҳмад ҳамин ҳадиса бо тариқи дигар ҳамин матна овардааст ва гуфтааст: мин изами ҳаққиҳи алайҳо. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳаққи баланде ки мардҳо бар болои занҳо доранд. агар иҷозат мешуд, ман занам мегуфтам пеши мардҳо саҷда кунам. аз ин лиҳоз яъне иҷозат нест, на зан пеши мард, на фарзанд пеши падару модар. яъне ҳаққи таъзим фақат ва фақат назди аллоҳ аст. фақат аллоҳ ҳаққи таъзим дорад. миёнмона хам мекунем, саромона дар хок мемонем, пеши аллоҳ ҳамаш иҷозат. пеши махлуқш, бародарои азиз, иҷозат. ин эҳтироми падару модарам дар хизмат кардан шавед. яъне шумо дили вая розӣ кунен, дили вая ба даст бигирен, ана ҳамин эҳтироми падару модаре. ина меган эҳтиром кардан. бисёре аз бародарои мо ба қадри падару модаро намерасанд, дар зиндагӣ ба қадршон намерасем, баъд баъди мурданаш баъд дигар мақсад намедонам обҳои чашмай рӯи риё ҳаст, ё ин ки нон об дағдағҳое ки мекунем, инҳо дигар, бародари азиз, дар инҳо дигар ту умед накун ки яъне он савоберо ки ман дар ҳаёт мегирифтам, ӯро баъди марг гирифта метавонам. ё бисёр мон дигар суратҳоша меорем, дар тагои мисол дар танои деволмон мезанем. ино маънои эҳтирома надоранд. дар ҳаёт ба қадршон барасем. дар ҳаёт ҳамта дастша бардора бага бача ма аз ту розиём, худо баракатат диҳад. ана ҳамин барои шумо хизматае.